Маравазман, киботу меравад дуньёй рангинам. Маравазман, киботу меравад хамхои ширинам. Агар бо ман гули рӯят набошад ҳор хоҳам шуд. Маравазман, ки бо ту меравад айёми гулчинам. Агар аз ман гузаштӣ, бигзарад умрам ба нокомӣ. Мараваз ман, ки бо ту меравад меҳроби оинам. Чӣ оромист оромии оби мурдаи соҳил. Мараваз ман, ки бо ту меравад орому таскинам. Ту бо ман то ҳаме аз ишқ дорӣ, ҳам махӯр аз ишқ. Мараваз ман, ки бо ту меравад тумори заринам. Ту эйди хоҳи деринам, ту эй тадбиру тамкинам. Мараваз ман, ки бо ту меравад табрику таҳсинам. Ту бо ман то ҷавон ҳастӣ, ҷавонӣ кун, ҷавонӣ кун. Мараваз ман, ки бо ту меравад ишқи нахустинам. Браво, друзья мои! Вот так вот!